ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони ютуб канали мо. Ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланд бошед. Хушомадед дӯстони азиз. Имрӯза навор кардем навори беҳтарин, навори хонаҳои фурӯшӣ фақат аз шаҳри Душанбе квартираҳои фурӯшӣ ҳастанд бо нархи арзон. Хулоса дӯстони азиз, касоне ки хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ ягон чиз ба реклама кардем ки фурӯхтан дошта бошед, ина марҳамат рақамҳои ватсаи мо қади 911 32 43 44. Суратҳоша ё ки видеоҳоша қатъи маълумотҳои пурра ашрои кинед реклама карда фурӯхта медиҳем. Ва дӯстон ногуфта намонад, касоне ки дар Федератсияи Россия бошед ё ин ки дар ҷое ки бошед, телеграм канал кушодагӣ ҳастем. Бодори ҳама каса дӯстон подписатсия кунед. Ссилкаи телеграм канали мо дар таи комментарий закрибӣ шудааст. Мисол ҳамарӯза дар он канал аз нарху навъҳои хонаҳои фурӯшӣ иншоалло ки бохабар мешавед. лайкҳоро бизанед, ба хотири меҳнатҳои мо ҳатман дастгирӣ кунед. Раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Ба як акара замин дар кӯраи аз шаҳри Душанбе ё ин ки аз тарафҳои Пахтакор, Шайнак, Поёни Корвон гуфтагие ки яъне ки замин дар кӯраи 2 ё 3 сотиқ замин. Нархаш хулоса то $8000 бошад гуфтагие, яъне ки пулуш тайёра гуфтагие. Дӯстони азиз, аз шаҳри Душанбе аз тарафҳои Пахтакор касоне ки замини фурӯшӣ доштагӣ бошед, дӯстон, яъне ки аз шаҳри Душанбе, ҳамаи акара дар рақамҳои ватсапшон 111 14 52 36 қади метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Деҷе салом расонед. дӯстони азиз, касоне ки дар комментария квартираи фурӯшии навстройка гуфтагӣ буд бо нархи арзон аз шаҳри Душанбе, ина марҳамат гӯш кунед бо диққат. Квартираи фурӯшӣ ҳастед дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Зарафшонда қарор дорад, яъне ки хулоса доми 20 этажаҳай дом худаш хона худаш қарор дорад дар 17 этаж. Духонага 44 квадратни метр дар 17 этаж гуфтем, нарша 250 000 сомониш мегӯяд. Дар наздикиаш мактаб, магазин, масҷид, балниса ҳастай. Иншоалло ки боз арзон мекунад дӯстони азиз. аз 250 000 сомонӣ савдо мешавад гуфтагие. Марҳамат метавонед дар рақамҳои экранда номерҳои ватсапро тариқи ватсапашон метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Гулистон, деҳаи Дарёобода қарор дорад. гирду атрофи хона маҳкам дӯстони азиз 5 дархона ҳастай ва дар 8 сотиқ замин ҷойгир шудааст. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд, обисвет мушкилӣ нестанд. хулоса гирду атрофи хона гуфтем маҳкам, обисвет ҳастай пастай, яъне нархи хонара 650 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, савдои хуб мешавад гуфтагие, яъне ки савдо дар назди ҳамин хона мешавад. марҳамат метавонед дар рақамҳои экранда 904 35 90 90 қади номери ватсап дорад ва рақамҳои дастиш 980 0089 қади. дӯстони азиз, тариқи номерҳои дастишон метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо салом расонед. 8 сотиқа ина 3-4 сотиқаш замина агар откине чиза ки намекин мусоб времянка бания туалет бо ина кухни ина бо время я хонача я хонаи дига хонача вместе соза ҳаке коши мефурӯшем касе харидор боша занг бизанам. дӯстони азиз, инак мегузарем ба чорумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастед, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки хона 3 этажаҳай қарор дорад дар шаҳри Душанбе гуфтем, ноҳияи Фирдавсӣ дар тарафи Янгиобода қарор дорад. 5 дар хона буда дӯстони азиз ва дар 3 сотиқ замин ҷойгир шудааст. ҳамаи хонаҳо падвал дорад. гирду атрофи хона маҳкам, нархша 520 000 сомониш мегӯяд.
рақамҳо барои тамос 38 85 85 59 қади метавонед WhatsApp дорад дӯстон. тариқи WhatsApp ҳатман муроҷиат кунед. дӯстони азиз, аз тарафи подписчиҳо якта хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар ба навор гирифтем, яъне ки равон кардаган. дар шаҳри Бохтар қарор дорад, яъне ки пешина Қурғонтепа, Сарвати Истиқлол, деҳаи Куган Гуло гуфтагӣ 2 сотиқ заминаи 3 та хонаи 3/4 дорад. нарша сарошна 125 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, хулоса хонаҳо ремонт кардагӣ тайёр ҳастанд, ба чизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ. рақамҳои ватсаби соҳибхона 915 96 02 04 қади. ина марҳамат дӯстон, хонара дарунша бинед ки чӣ хеле хона ҳастай, сурати беруншам сурат гирифтагӣ ҳастем ки чӣ хеле хона ҳастай. дӯстони азиз, яъне ки 3 та хонаи барак сохта шудааст, бо нархи 125 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. марҳамат, метавонед ба рақамҳо рӯй гирамда дар тамос шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ ҳастаи хонаи заминӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар 9 километр рӯ парои кирпичзавод аз каничкаи маршруткаи 15-300 метр боло автобусай гуфтагиай. автобуси яъне ки 37 ба наздики хона мегузара гуфтагиай. хулоса 4 дар хонаҳаи 3 сотиқ замин. нархи хонара бародари азиз 530 000 сомониш мегӯяд. хона падабои тайёр аст, гирду атрофаш маҳкам, ҳуҷҷатош 100%анд. обу свет мушкилӣ нестай. дӯстони азиз, нархиш 530 000 сомонӣ, боз арзони хуб мекунад гуфтагиай. рақамҳои ватсаби соҳибхона мондагиай. марҳамат, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пураниқтарашонро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиён квартираи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Синода қарор дорад. хулоса гуфтагие ки хона соколни этаж мебошад. як хонага 30 квадратни метрай, нарша 160 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, хулоса сарошна фурӯхтан дар кори ҳоҷатхона, кухнӣ, ҳаммом, ҳамаи чиз дорад. ҳама шароитош дорад. обу свет постоянӣ ҳастай. нарша 160 мегӯяд. яъне ки дӯстон, маънои соколни этаж хона дар подвал қарор дорад. бигирем ҳамин хел осонтар. рақамҳо барои тамос 35 52 88 06 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. духонага квартира 48 квадратни метрай. квартира қарор дорад, яъне ки хона қарор дорад дӯстони азиз дар 5-ум ошёна. нарша 345 000 сомониш мегӯяд. хулоса ягон камбудӣ надорад, фақат медорои зиндагӣ мекунӣ. бо нархи 345 000 сомониш. яъне ки дӯстон, хона ремонтҳои замонавӣ кардагиай. хай дарунша дидесен чӣ хел хона ҳастай, чӣ хел ремонт кардагиай. рақамҳо барои тамос 265 95 95 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед. дӯстони азиз, ҳаштумин эълони мо квартираи фурӯшӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, яъне ки дар Гиранзавода қарор дорад. сехонага мебошад. гуфтагиай 60 квадратни метрай. квартира, яъне ки хонаи фурӯшии навбатимон дар 7-ум ошёна ҳастаи дӯстони азиз. хулоса дома гуфтагӣ нестай ки яъне ки чанд этажа ҳаё. сехонагаҳай ҳамин квартираи фурӯшӣ сехонагаҳай. нарша бениҳоят арзон гуфтагиай дӯстони азиз. 380 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос 886 40 00 50 қади дар тамос шавед.
дӯстони азиз, нуҳумин хонаи фурӯшиамон квартираи фурӯшӣ аст, яъне ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. Духонага квартира дар даҳум ошуна ҳастаи дӯстон, 44 квадратни метрай, нархша 307 000 сомониш мега. Рақамҳои соҳибхона 902 48 10 00 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстон, инак даҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ астаи хонаи заминӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Исмоилӣ, сомонаи 4 дар хона дар 3 сотиқ замин ҷойгир шудааст. хулоса гирду атрофи хона маҳкам, ремонтҳои беҳтарин, нархша 360 000 сомониш мега. Камтараки дигар савдо мешавад. рақамҳои соҳибхона 965 0095 қади метавонед дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, ин охирин эълони имрӯза аст, яъне ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ. 3 дар хона, хонаи барак духтагӣ ва дар 6 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархша 200 000 сомониш мега. камтараки дигар савдо дорад. рақамҳо барои тамос 100 65 65 34 қади ба ҳамин рақамҳо дӯстони азиз метавонед муроҷиат кунед. худованд нигаҳбон бошад дӯстон. хайр то наврӯи оянда. зиндаву сарбаланд бошед.